ҳамада салом алейкум бародари азиз, як бор дигар хуш омадем ба канали Мошини Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем мисли ҳарвақта дар бораи 12 мошини фурӯшӣ аз шаҳри ноҳияи кишвар. Мошинои хубанд, мошинои беҳтаринанд, нархҳои дастрасан. боварӣ дорам ки ҳар яки шумодан маъқул мешаванд. мошино навора то охира бо диққат тамошо кунем, дастгирии моро фаромӯш намекунем. шахсоне ки якум бор канали Мошини Савдо меҳмонанд, ҳатман об нашавем дӯстон. ва шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки дар шабакаи мо реклама кунанд, марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. худи ҳозир бигирен, роӣ кунед ва бошад дар навори оянда пешкаши харидорон кунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон миннатдорем дӯстон. фикротонро ҳатман дар комментария бинависед ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 155 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. мошини фурӯшӣ мо ҳаст бародаро. Opel Astra F, соли барориш 1997, кузофи универсал, ранг бошад кабуд, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. краскаш навай, мотор нав, кадагӣ хадавой нормалния, 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо бародаро дар шаҳри Ваҳдат. нархша боша гуфтесай 26500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 170000 рубл. марҳамат, шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. дигар мошини фурӯшии мо ҳаст Toyota Corolla, соли барориш 2001, кузофи седан, мотор 1.5, сӯзишворӣ боша бензин, коробка автомат. маълумот дар бораи мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор, коробка ҳамаш 100%, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтесай 34000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 210000 рубл. харидори амиқ боша савдо мешавад. марҳамат, шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо ҳаст Daewoo Lanos, соли барориш 1997, кузофи седан, ранг боша сабз, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷат дорад. айчҳо синемат кардагӣ хадавои соз, мотор соз, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Ҳисор бародарон. нархша боша гуфтесай 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 77000 рубл. харидори неқ боша савдо мешавад. марҳамат, шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкгузориро фаромӯш накунед бародаро ва мо боша мезарем ба эълони навбатӣ. чорум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Vectra B, соли барориш 1998, кузофи седан, ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин 100% мега, мотор нав, краска нав, баллоно нав, кондитсионер дорад, самбуфери калонзадага, чихолои нормалӣ дорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. гуфтаи бародар, қарор дорад мошини мо дар шаҳри Бухтар бародаро. нархша боша гуфтесай 29000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли рус мешавад 187000 рубл. харидори аниқ боша савдо мешавад. марҳамат, бародарои мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. панҷум мошини фурӯшии мо ҳаст Daewoo Leganzi, соли барориш 1998, кузофи седан, ранг боша сиёҳ, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. гази евро 4 задага, документош то моҳи майи 2023 ҳастай, салон тоза, ягон камнодӣ надорад, задагӣ нестай, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтесай 9300 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 59000 рубл. харидори аниқ боша савдо мешавад. савдо дар пеши мошин. барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед бародаро ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ ҳаст ВАЗ 2114, соли барориш 2005, кузофи хетчбек, ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин гуфтаи дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад.
сум дар кора қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Файзобод бародаро. Нархша боша гуфтесай 25000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 161000 рубл. харидори конкрет набоша гуфтае арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯши мо ҳаст Daewoo Lacetti. соли барориш 2006. кузуфи седан, ранг боша кабуд, мотори 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка автомат. мошин сасанаш зурай, хадавой, мотор, коробка зурай, фақат камтар гуфтаи каскаш, сӯхтагии тамом, дигар ягон камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад. мошини мо боша бародаро қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша боша гуфтесай 23000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 148000 рубл. мошин гуфтае арзон мешавад, алишам мешавад. барои маълумоти бештаре дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, вариантҳои худона пешниҳод кунед ва мошина бародаро харидорӣ кунед. ҳаштум мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 21099. соли барориш 2001. кузуфи седан, ранг боша серебристӣ, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин умуман задагӣ пусидагӣ надорад гуфтае баллонош 80%, документош 11 моҳи дигар ҳастай, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи рӯдакӣ бародаро. нархша боша гуфтестай 15000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 96000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае бо арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештар дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F. соли барориш 1998. кузуфи универсал, ранг боша сабз, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш 4 баллони нав дорад. ҳуҷҷатҳои солонаш тамом шудагиай, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри душанбе. нархша боша гуфтесай бародаро 30000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 193000 рубл. харидори аниқ боша савдо мешавад. савдо дар пеши мошин. марҳамат шахсони мошинхар. барои маълумоти бештар рақами соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. даҳум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Vectra A. соли барориш 1994. кузуфи седан, мотори 1.8, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. баллонош нав, мотор нав, документҳои солонаш нав кардагиай ва срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Ёвон бародаро. нархша боша гуфтесай 15000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 96000 рубл. нархи соза бародаро, нархи арзандаи. марҳамат барои харидорӣ кардани мошин рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед, вариантҳои худтона пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. бигзарем ба эълони 11 мошини фурӯши мо аст Toyota Cresta. соли барориш 1997. кузуфи седан, ранг боша серебристӣ, объём мотор боша D, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка автомат. мошин 100% гуфта як моҳи дигар документ дорад. мотор, коробкаш садай, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Ваҳдат. нархша боша гуфтесай бародаро 19000 сомонӣ тоҷикӣ ки ба рубли ҳозира мешавад 122000 рубл. харидори аниқ боша савдо мешавад гуфтай. марҳамат шахсони мошинхар. рақами соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F. соли барориш 1997. кузуфи хетчбек, ранг боша сабз, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. ҳолаташ беҳтарина, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтестай 39000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 251000 рубл. харидори аниқ боша муомилат дорад. марҳамат шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед.
و برادرای عزیز در همین جا امروز اعلام های ما به انجام میرسه. رحمت که تا آخر ما را تماشا کردین. برادران ما دوست از اعلان های نوانه ماشین های فروشی داریم. تا نوری آینده خودتان احتیاط کنین. خداوند نگهبانی هر یکی ما و شما باشد. خیر.